ҳамагӣ 570 000 сомонӣ духонагаи фурӯшӣ дар 33 микрорайон рӯ ба рӯи управлении ГАИ. Аз ин тараф фабрикаи ширин, дар инҷо раёсати БДА ва дар инҷо бозорчаи 33 хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Марҳамат худи хона дар инҷо даромадгоҳ, ҳоҷатхона ва ҳаммом, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷра. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. ду хонага мебошад бо масоҳати умумии 51,4 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошёна иборат аст. Трезои хона тарафи раёсати БДА-ро нигоҳ мекунад. Дӯстони азиз, хона дар 33 микрорайон ҷойгир аст. Минтақаи беҳтарин аст. Дӯстони азиз, варианти бениҳоят хуб фавран фурӯхта мешавад бо нархи 570 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Рақамҳои Россия WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. Ва инҷо бошад ошхонааш. Дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор. худо нигаҳбон.